таҳсили хонандагони синфи 1 аз 1 август оғоз меёбад. Падару модароне ки фарзандонашон имсол ба синфи 1 мераванд, бояд аллакай аз пай тахт кардани ҳуҷҷатҳои кӯдак шаванд, зеро тибқи барномаи омода намудани кӯдакони 7 сола ба таҳсил ки бо қарори мушовараи Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, кӯдаконро қаблан номнавис мекунанд ва таҳсили хонандагони синфи 1 аз 1 август оғоз меёбад. дар ин давра ба хонандагони синфи 1 давраи шиносоӣ гузаронида мешавад. дар тамоми муассисаҳои таълимии пойтахт кӯдакон ба синфи 1 тариқи ройгон қабул карда мешаванд. тибқи низомномаи намунавии Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ барои ба синфи 1 қабул намудан хонандагон ҳуҷҷатҳои зеринро талаб менамоянд: варақаи шахсии хонанда, 2 дона расми себачор, аризаи волидайн оид ба қабули кӯдак ба мактаб, шаҳодатномаи таваллуди кӯдак, ҳуҷҷати тиббӣ, 2 нусхаги шиносномаи волидайн, шаҳодатномаи ақди никоҳ, маълумотнома оид ба ҷойи зист. имсол кӯдаконе ки то 31 декабри соли 2018 таваллуд шуданд, ба синфи 1 мераванд. кӯдаконе ки 1 январи соли 2019 таваллуд шуда бошанд, ба синфи 1 қабул карда намешаванд. Партифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Партифен аз ширкати Вегафарм. Партифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.